Шайтон мегӯяд: касе ки садои азонро шунида намоз нахонад, ӯ падари ман аст. Агар сарвату нонро исроф кунад, ӯ бародари ман аст. Агар аз имом пештар ба рукӯъ равад, ӯ писари ман аст. Агар ба хонадонаш меҳмон ояду ҳурмату эҳтиром накунад, ӯ модари ман аст. Зане ки либоси бараҳна пӯшида худро дар байни халқ намоиш медиҳад, ӯ ҳамсари бовафои ман аст. Зане ки аз ҳад зиёд худро орову торо медиҳад, ӯ маъшуқаи ман аст. Агар пеш аз хӯрдани таом бисмиллоҳи раҳмону раҳим нагӯяд, ӯ ояндаи дурахшони ман аст. Касе ки ба молу сарвати дунё дода шуда, охирати худро фаромӯш кардааст, ӯ фарзанди ман аст. Ин гуфтаҳои маро касе ба дигарон нарасонад, ӯ дӯсти вафодори ман аст. Агар ин гуфтаҳои маро касе ба дигарон мерасонад, ӯ душмани ман аст.